салом алайкум тамошобинон. Салом алайкум ака Исмоил. мо акамонро Сайдалиев Толиб Қурбонович ай 2007 то 2008 шаҳри Волгоград рафтагӣ буд. баъд ай 2008 алоқа канда шудагӣ ҳамуро дар шабакаҳои иҷтимоӣ мақсад паҳм карда илтимос аз шумо як ёрдам ака Исмоил. мо ба шумо як дар намозо дуо тани сиҳат саломатӣ умри дароз мехоҳем. дама айҷурагитон гап назанем. ман дар вазбиниём ҳар дафъе қафома нигоҳ кардам, ранги ҳози холӣ буд. исмоили тоҷик ин ҳами одам 600 ҷоя кор таъмин мекунад. хича бида ки ҷоа я бору таиси нигоҳ